салом алейкум азиз, зинда саломат хона ро саломат бошед. Ами арабо мегӯянд ки мардако мега як беморӣ доранд, дар дилшон мега як беморӣ доранд мардҳо. Вақте ки зана бинанд мега беморишон авҷ мегирад. Ами одамое ки дар ами комментари ман ҳарчи менависанд кам беморӣ доранд, яке бинад ки ягон зан як пешравӣ дорад, яке як зан чӣ мегӯянд фаъол аст, як зан мисол ки дар ҳаёташ хуб ҳис мекунад, хурсандаи зан ана сар мекунад зана задане, медиқанд. дар даруни аудиторияи ман шумо ҳама мавзӯъ баромада бо прираги баромада рафтагини шумо. ман шуморо дар бораи ҳиҷома саволтин наметиҳем, дар бораи ҳамин чӣ мавзӯе ки дар ҳамин аудиторияи ман аст, дар сайти ман аст, шумо савол наметиҳем, шумо мавзӯъ берун савол метиҳед. пас бидонед ки аз мавзӯъ ки баромад мекунам, ман шуморо ягон саволи шуморо мавзӯъ берун ҷавоб наметиҳам. шумо фақат саволе ки дар даруни ҳамун мавзӯи ма чиен марҳамат майдон азалия ма ҷавоб метиҳем, лекин аз мавзӯъ берун ма ҳеҷ гоҳ ба шумо саволот ҷавоб наметиҳам, барое ки шумо ҳамун инсоне ҳастед ки ҳамун арабон мегӯянд ки мард дар дилаш як беморӣ дорад, вақте ки зана бинад бемориш авҷ мегирад. шумо вақте ки бинед зан хурсанд аст, табассум мекунад, мисол хушҳол аст, ё ки фаъол аст, ё ки мисол дар ҷамъият пешрафта истодааст, яъне ки инкишоф ёфта истодааст, нашонамо ёфта истодааст, ҳамун зана ки мехоҳад мекунад ки биҷуқем. Дар ин ҷо як зана ки блоге бироя як таом агар паза ин занако бобро омаданд, ин занако хеле шиданд, ё ки як занак бироя як мисол ки ҳунарша нишон диҳад, занако намерасиданд. мара чӣ гуфтем шумо ту намерасиди бо кампир бирад дар хонат бишӣ, шумо биред румоли сафед пӯшед, биред рака намоз бихонед. ҳамун одамое ки мехоҳед рака намоз бихонед мегӯянд ки хуш намоз намехонам одам. ҳамун одамое ки мегӯянд румоли сафед пӯш кунам, хуш дар ҳаёти шумо пӯшидагӣ нест. ҳамун одамое ки мегӯянд ки тира мега ҳама одамо мебинам, одам худаш бо мара бадтар хуш одамо мебинам. ман одаморо дагием, ман одаморо ҳама намуд одам дагием. одаме ки мегӯяд ки рӯ махам кун, махаморо дагим чӣ коро намекунанд. одамое ки мегӯянд ки ту бира дар хонат биш хизмати шута бикунам, одамое аст ки бо шуна хизмат намекунанд. ман куду зағар аз он дурузе ҳамун одамое ки мехоҳад гап мезананд ки хушам кора намекунанд, дигароро вай мекунанд ки ту ҳам кора кун, мегӯянд ку мегӯянд ки ҳама дизай. ҳамун одаме ки худшам кор намекунад, фикр мекунам одам коргаре барам кора кунад. зинокор фикр мекунам зинокор дист, фикр мекунам дизай. лекин ман гумони нек мекардам, гумони нек дорам нисбати шумо ки фикр мекардам ки шумо дар асли 21 чӣ қадар ҷавонӣ бо саводед. лекин афсус ки хато кардам нисбати ҷавонони ҳамватанонам ки ҳамин хел басавод ҳастанд, лекин афсус. ман дар назар дорам одамое ки саволо беҷо метиҳанд, аз мавзӯъ мебароянд, шуморо дар назар дорам ки аз шумо ин гуна интизор набудам. хоб мавзӯъ набароед, илтимос мавзӯъҳое ки ман пешниҳод мекунам, мисол ки ба шумо чӣ мегӯянд матраҳ мекунам, ба шумо мисол мегузорам, ба шумо метиҳам видеоро, аз мавзӯъ набароед, дар мавзӯъ гап занед. ҳеҷ гоҳ мавзӯъ набароед ки касе ки мавзӯъ мебарам одам қати ягон чӣ намекунам, савол ҷавоб намекунам. касе ки дар дарои мавзӯъ савол метиҳад, марҳамат, ман саволотонро гӯш мекунам, ба саволотон ҷавоб метиҳам. мавзӯъ ки баромадед ки ҷое ки мерафтан бигиред, чӣ мегӯянд мерафтан гиред, чиқар ки меравем ку рафтаестем беҳада ба як рӯ ба дастартон мезанад ки ҳайфи умри ҷавоним гузашт. ранги раҳматиёв чанд мегуфт ки як одам буда, одами безеб буда, ганда буда, баъд аз ҷуро мепара мегӯяд ки мега ҳайф ки ҷавонӣ мега ҷавонӣ. ин тараф нигоҳ мекунад, он тараф нигоҳ мекунад, мегӯяд ки дар ҷавонӣ мега вай будам. гапи безебе то чиқати нагӯям ки ба ростиш бигӯм, дар ҷавонӣ мега панос будам, мега панос мега ин шикамрав будам, мега ҳозир мега чӣ шидам диарея. дар ҷавонӣ мега панос будам, шикамрав буд, аммо одам худшам шикамрав буда, ҳама хайрон мекарда. фақат ана ҳозир мега диарея, мега об мерава ай дарунаш, қафош об мерава. фаҳмидед? ҳамин одаме ҳаст ки намехоҳад мешава мисли одамое ки камбудиҷӯӣ мекунанд. накунед, айб аст, барои халқи тоҷик намеарзад. мо халқи тоҷик тоҷ бар саре мегӯем, бо чӣ тавр бар сарем? ба савод мо, ба пешравӣ, ба маърифатнокимон, ба илму фарҳангу омӯзимон, ба хеле айбиҷӯӣ, камбудиҷӯӣ мо ҳеҷ вақт худмон пешрафта наметавонем карда, пешрафта ҳисобида наметавонем. мегӯяд ки бо сухан ба гап қати одам пеш намера, ба амал. با حالا گفتن دهان شیرین نمیشه، حالا رو میپذیری بعد میخوری و شیر میشه. الان پیشروی هم با سوی معلوماتی، با سوابقی، با مدنیت، با فرهنگ دانستن. در یکون فرهنگی ما مادگی نیست که زنک عیب بجو. زنک بود در وقتی آتش پرستو میگفتن زنک در تپوش میگفتن، بعد یه آتش پرستی که بود زنک در وقتی پیش اسلام زنک قربانی و بطوشون میکردن. پیش اسلام بود که پس از اسلام زنک با ابرو کرد. زنک با ابرو چیکار کرد؟ علم بگی، تعلیم بگی. زن و مرد هر شیخ باید علم تعلیم بگیره. فهمیدین؟
не ки хеле ки шумо кадесин гапое ки шумо мезанед ин ҳамн чи урф одати пеш аз исломи урф одати дар ғайри мусалмонона ки зани ба савода нодида мегиранд эҳтиром намекунед. ман шумо ягон гап пас баланд гап намезанам, шумо ҳақ надоред ки мара ягон гап пас баланд гап занед. фаҳмидед? гапои пас баланд гап задин ва бар зидди гап пас баланд шумо мегӯед офарин ба шумо, зинда саломат бошед, хонобод саломат бошед. бо ман видеоҳои зур кардаимон бар ҷавоби гапҳои бемаънии шумо, саволи бефоидаи шумо ман видеои фасон кардаимон. фаҳмидед? Низар ба шумо.